ана бародарон, салом ба ҳама аҳли ғарибон. барои бачаҳои мусофир мо дар даромадгоҳи ноҳияи Фархор қарор дорем. рӯз тарафи балнисоҳош мерем. инаи автовокзал шай. дар канали мо сайёҳат тж подписатся кунен, лайк монен, дар комментария дархостҳои худтона бинависен. анаи даруни Фархор. ноҳияи Фархорҷон. Фархорам обод ай. ҳама каса дар канали мо подписатся кунед, дастгирӣ кунед. инҷа бозор, кӯчаи бозор. мо тарафи бозора гузашта тарафи балнисоҳои навш рафтистем. ноҳияи Фархор. мо дар наздикии балнисоҳои навш қарор дорем. инаи ҷам як бозорчаи хурдакак доштааст. ахир янамин бозорчада балнисоҳои нави раёни Фархор. ана инҷа балнисоҳои ноҳияи Фархор. ин мойка омадам. ҳана мо пеш балнисада мойкада истодагием.